салом ба ҳамаи вермифермоҳо, ба ҳамаи моҳипарваро, салом ба кулли мардуми Тоҷикистон. имрӯз гуфтам як камтарак суҳбат кунам. Оиди устоз як суҳбат кунам. Як замонида дар як деҳаи дурдаст як писарбача мебирояд таҳсили илм, мебирояд айватан мерава. мисол бигирем, мерава тарафи Самарқанду Бухоро, оҷа таҳсил мекуна. айёза рафта тарафи мисол Афғонистону, тарафи Ҳиндустону, хай рӯи ҷаҳону таҳсил мекуна, илм меомӯза. баъд яке ба гап мешавад ки фалон одам баъди 20 сол ба ватанаш бозгашт, омадааст. зай ҳама пешвоз мегиранд. хай омади ҳамун бузурга пешвоз мегиранд. хай мебиёям деҳада пояндоз меандозанд. хай вай марди худо, бузурги худо мефурояд. хай ҳама ҷамъ мешан, салом карда рафтан мегирад. мегӯянд ин бародар 20 сол шид, чанд сол шид набуд дар ин деҳа. ина чӣ қадар шукӯҳу шаҳомат қати пешвоз мегиранд. вақте ҳами салом карда рафтан мегирам, ду тарафа мардум истодагӣ салом карда рафтан мегирад. ҳама як меҳру муҳаббат қати. як чӯпон як тиёқ дасташ да дар ҳамун қатори ҳамун мардум истодагӣ. ин бузурги худо мебина ҳамун чӯпона ваҳ мега устози муҳтарам қучоқш мегирад. паҳлу ба паҳлу салом мекуна. мисол як ҳурмати эҳтиром мекуна. ҳама халқ нигаҳ мекунад, ҳайрон мешаванд. мегӯянд ин мардак 30 сол шид, 20 сол шид дар ҷо таҳсил кард, омад тамоми рӯи дунёро омада як чӯпон подамоне ки говамона мебара мечарона меора ҳамиро устоз гуфтааст. ин чӣ хел бифаҳмед? танҳои устозша метакад, тоза мекуна, тиёқакша мегира, як ҷоякда мемуна, мегира пеши худаш мега будуро бизгар. мезгара болои меҳмонхонада медуроя гирифта ҳами хел бурда болои ҳама болода бурда мешинонаш бари қавати худаш да. хай ҳама мардум мегӯянд ин олим омад, ин авлиё омад, ин мисол одами бузург омад, ҳами як подамона устоз гирифта, устоз гуфтааст. ин чӣ хел бифаҳмем, чӣ хели кард, ин қадар донишманд нестае охи. ин устози ин мардака тамоми Бухоро, тамоми Ҳиндустону, тамоми Арғобистону, тамоми ҷоро тамошо кард, хатм кард, омад. ин чӣ хели устозиш ин як подамона. баъд ҳама ҳами ғалоғула мешавад, вай мешавад. хай хӯрока мебиранд, тамоми нухлу кабобу гӯспанд, ҳами тамоми авқотҳои ҳами нухлу кабоба мебиёранд. ин ҳами пеши ҳами подавонда мондан мегира. бихӯр устоз, ҳами устози меҳрубони мо мегуфтам, вай мекуна. ҳама дар ташвиш ки чӣ хел устоз бошад. баъд хай ба охирон нигаҳ мекунем ки халқ безобита шидааст. ба мегӯяд ки мардум гӯш кунед, шумо ма дар ҳами деҳа давраи кӯдаки худа сипарӣ кардагим, шумо ҳамат медонед. ҳамин фалони одам подавон ай ҳамун маҳал подавон буд, то ҳозирам подавонӣ кеста. мо ай қишлоқ буромада рафтем. вақте ки мо подавонӣ мекардем кӯҳда ҳардумон якҷоӣ, дар дасти ирам як тиёқ буд, дасти мадам як тиёқ буд. ба гуфт ки фалонӣ ҳамин хел болои замина тоза кард, гирифт як хат кашид, камтарак хел бо ранги хати алифа кашид. мега мара гуфт ки ҳамин кас, ҳамин шахс, ҳамин устод мара гуфт ки ҳамин медони чиай? ба ман мега гуфтам ки чиай? як хат кашиди чиай? гуфт ин алифай гуфт. баъд гуфтам алиф? гуфт ки ҳо ин алифай? ҳамин каломуллоҳ, ҳамин Қуръони маҷид ҳарфи якумш алифай. ҳамин алифай. ту фаҳмидӣ ки ҳамин алиф якум ҳарфи Қуръонай. ма дар ҳамин миям, дар ҳамин сарам запис шуда, ҳамин алифа ма ёд гирифтам. алифа
ма ай ҳамин кас ёд гирифтагем ин устози ман ай. шумо фаҳмиден? устози ман ҳамия, якум устози ман ҳамия. не ки бародарони қанди ман як чиз гуфтаниам. ма ютуб да медурам, тамоми бародаро ҳастан уҷада, каналошонда медурам, тамошо мекунам, як ҳарфе мефаҳмам аз ҳамаи бародарон. вай ма худам устоз ба худам устоз мегӯм. кадиме сарфи назар набошад, кадиме набошад. устози азизи меҳрубони ман инаки маҳмад саид акаи исоқҷон, мана ки биёгумус ҷайҳун назри хуҷа, биёгумус панҷ, бо як устози дига дорам, чунон ҳами хел оста гап мезана, форам гап мезана. вай амад дидагӣ нестам, меком чеҳраша меком дар ҳамин интернет биёвам, я интернет суратша мондай, қишлоқа ки ман бӯи модар мекунад, бо дар ҳамин болои чеҳраш нависондай, вая наёфтам. бай кофтам аю сайтакш ёфтам, бо дая лави дайро сурат гирифтай ҳикматулло ҷураев. ман вай қати бисёр гап мезанам, бисёр суханҳои бисёр хуб мегам, бисёр хуб мегам барои устоз. кадоме ки ман ай кадоме хо ай моҳипарварӣ, хо ай истеҳсоли биогумус, биореактероб, истеҳсоли кирмакпарварӣ, ҳамаи шумо бародарои қанди ба ман устоз. ман шуморо ҳамчун устоз қабул мекунам, шумо маро шогирд қабул кунед. хо ва ё 20 сола, хо 30 сола, хо 50 сола, хо ай ман калон бошам, хо паст бошам, як ҳарфи ай шумо ман медонам, мефаҳмам, шумо ба ман ҳамат устозен. аз ягом тат вай накунед, хафагӣ накунед. ман ҳамин шуморо ҳамата устоз мегирам. устодои манен, дар қадаматун ҷонам. шумо устозои ман, бародарои қанди манен. фаҳмиден? хайр, то видеои оянда зинда бошед бародарони қанди ман.